Дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ма. Имрӯз мо дар бибинед, чӣ қадр бода ҳаво безеб шида, барфи боридастае, ки барфи калон калонак. Мана мехел мода бода ҳавой. Кӯдако дар хона шиштагӣ, хад ман ниёзи коруборома кадаестам, иқа пухтупаз дорам, ҳатман пухтупаз мекунам, камера мекунам, шумода нишон метаҳам. То охирша видеома тамошо кунед, дӯстони азиз. दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, दिल लगी भी तेरे दिल को दिल लगी न लगे, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है, वफाओं की हमसे तवक्को नहीं है। जमाने को अपना बना कर तो देखा, तुम्हें दिल लगी भूल। Дӯстони азиз, хуш омадед ба канали ман. Мо дина мардагма қати магазин рафтагӣ будем, яке моҳӣ дидем, моҳии форидмон, моҳӣ гирифтама. Ана моҳӣ гирифтаем, баъд ма дар морозильник мондамаш, гуфтам, ки баъд тайёраш мекунам. Имрӯз ака насиб кагира, иншоалло, агар худо хоҳад, дар ифтор моҳие. Ин моҳира мо 40% скидка бад. Ҳамагӣ чанд шид? Ҳамин ду кусокаш, ду кусокаш 1011 рубла 96 копеек. Хел, ну, 1000 рубл, қариб 1000 рубл шид. Баъд дар иҷа мондам, ки ози яхош камтар об шава, приправаш мекунам, тамом, бад баъд тайёраш мекунам. Азиз, ҳозир ма ба ин намуд тест як намуд пичинак мепазам. Ну, ҳам ба пичинак монандай, ҳам ба пирог монандай. Ҳозир барои начинкаш мода чӣ дар корай? Барои начинкаш себа ма чор дона себа гирифтам, ай пӯсташ ҷидо кардама, манами хел меандозем. Баъд каме шакар меандозем. Як кружкаи мурабин ай таврои қудқудуз мекобем. Анака мебонем, муддати 5 дақиқа даҳанакша маҳкам мекунем, мебонем, ки ҷӯша. Себи мо тайёр шид, дӯстон. Ҳозир ака ма камтар начинкаи лимонаш медозам, барое ки мада маъқуле, ки вақти ширина тиршак боша, ҳам ширина боша, ҳам тиршак. Барои ҳам ман начинкаи лимонаш медозам. Начинкаи мо тайёр шид. Азиз, пироги мо тайёр шид ба хамири тайёр кардаи магазин харидем, солёный тест. Онако ҳоз мебинем, ки ма болошоли бо сахарный пудра мекунам. Ҳозир инака мо мебинем, ки чӣ хел омада. Ина, дӯстони азиз, ака мебинем. Ай, якун чӣ хел сокош меброяд, беҳад бамазза метовава. Хай, бо мебинемаш. Манами хел ира ози тайёр кардам. Нака ба ифтора қариб шидаем. Кай моҳира андохтам, мана моҳира андохтам, приправаш кардам, тамом, моҳира дохтам, мана кози мепазаи. Дӯстони азиз, ина моҳии мо тайёр шид, ужини мо тайёр шид. Ияи маҳая, ужини маҳая, не, ияи мардагмай. Баъд уна пироги ки кардам муай, печина ки кардам ҳамуай. Инаи шарик, шоколадный шарика, дарунаш кокос дорад, стружки кокос дорава, миндаль дорава. Баъд болошта орехай қати шоколада, хай оливия, ира бачамда кардам. Манами хел мода иштиёитон. Дӯстони азиз, имрӯз мо дар 28-уми апрелай, барфо ов шидам, бода ҳаво. Хеле афтов неста, хираҳакай. Ман мехостам имрӯз косметикаҳои худма нишон бидам, ки ман кадомай фирма истифода мебарам, арзонани истифода мебарам, қиматани, ардалаш. Баъд ҳам мехоҳам, ки мисол чизое ки истифода намебарам, партомша, чизое ки истифода мебарам, монумша. Барои ҳамон ҳозир ман шумода нишон метавам. Спрея, и спрея ман истифода мебарам, ай гели алоэ, после макияжа. Макияж мекунӣ, баъд аю ира мешапи дар рӯд. Баъдан пудра. Пудра ира ма як дурӯғгӯ агар нашавам, 3 сол пеш гирифтагӣ будам, ина ҳолия мондай. 700, ба филм ки ёки 700, ёки 800 рубл гирифтагӣ будам. Ай подружка гирифтагим, подружка, подружка мегӯм, бахшиши зиёд, подружка. Баъдан хайра ма ай Дикси гирифтам, 98 рубл, ай ҳамада чизи арзон. И пеше макияж куним, ай барои ки рӯма мехоҳам ки мулоима кунам, баъд аю баъд макияж кунам. Наира боша, наира ай ма Летуал гирифтагӣ будам, иноз ма нишон метавам. Ина без скидкаи 4000, скидка қатъи 2400 бад. Кушонай и тамом, ба филм ки тамом мешавад, барои ки як сола истифодаш мебарам, уже тамом шуд, ира бояд ма партом. Баъдан щётка, ман инами щётка истифода мебарам барои тональный шакира. Ирани 3 сол шид, якам бор биромадагишта харидагӣ будам, то ҳозира истифодаш бурдастам. Мешумша, мебонам, қоқ меша, бо истифодаш мебарам. 3 моҳ пас ёки 2 моҳ пас мешумша. Наирани ай Летуал харидагӣ будам, агар ки фуромӯш накарда бошам, ба филм ки 1400 рубл харидагӣ будам ҳардуша. Ина то ҳозира мешум, истифодаш мебарам, ягон чӣ намешаванд. Баъдан ма айда намуд тушо истифода мебурдам. Аввал ба ёдам ҳаста, аввал дар вақти духтарим то ҳамаи шӯкадама, то якум соли шӯкнима, фақат ай фирмаи Фаберлик истифода мебурдам. Тушое ки ҳастанд ку, 320 рублан ку, ай ҳамоо истифода мебурдам. Баъд ай ӯ бо айнаи фирма ирани и ҳам да Дикси ҳаста, ҳам да Летуал ҳаста, дар ҳамаи намуди магазинҳои косметика ҳамира меёвем. Беҳад туши хубе, беҳад туши нағза, объёма нехшрӯ дора. Инаиша ман нав харидаги истифода мебарам, инаиш тамом шидагия, яхел вақт барои қошомани истифода мебарам, и уже тамом шидагия. Баъдан инаи тональный ро ҳозир ман истифода бурдесам, яъне фирмаи Летуалай, 3000 чумчанд сумай. Ина дар интернет бизанед, мебирояд, бихонед. Хела тональный хушрӯҳай, барое ки рӯи ман ҳамақа нозуки аста, ки ҳар тональный ра намега. Инаи тональный ра ман гирифтагӣ будам, 889 рубл гирифтагӣ будам ай магазини косметика. Неки дирнаш хеле як намуд чӣ дора, ки рӯд валвал мекунам. Ман истифодаш набурдум, рӯмда хушрӯ нагуфт, барои ҳамон як-ду бор кардам, дигар накардам, ҳами хел мондагиай. Баъд инаира истифода мебарам. Анака инаи консилер би барои таи чашмай. Ирани ай Магнит косметика гирифтагӣ будам, 489 рубл гирифтагӣ будам, ну почти 1000 рубл. Ира редко, редко истифода мебарам, ягон ҷо, мисол, ягон день рождения, ягон чӣ боша, баъд ира истифода мебарам. Анаи ира хай постоянно ма истифода мебарам, и барои гел, барои чӣ, барои қоша. Ман қошома краска намекунам бисёри вақт, ман амира мекунамаш. Уже ден чӣ хел хира шидай. Ирани ай подружка харидагӣ будам, ба филм ки 500 рубл, ҳамин хел буд. Хай, наира ма ай чӣ гирифтагӣ будам, ай Садовод гирифтагӣ будам, ростӣ 50 рубл ба фикрам бад гирифтагӣ будам. Не ки ай гирифтагим пушаймон шидам, да таво безеб яста, ки ранги подводкае ки мекунӣ, клеёнкавори болои чашмат мекана ку, ҳамон хелай. Барои ҳамқа истифодаш набурдум маира. Нака ба ҷои ин ман ягон намуд, ягон нағзакша мегирам, барое ки мада нагуфт. Ман подводкара хеле нағз мебинам, барои ҳамун матовый помада фақат ман истифода мебарам. Мана неира ман Садовод гирифтам, наёша ай Летуал харидагӣ будам. Хеле цветора ман нағз мебинам. Наиша боша, иша ба фикрам ки ҳамёра гирифтагӣ будам. Ҳар дина ёра Л'Этуаль гирифтагӣ будам. Наиш блеск меган, чиваиш подарка мада омадагӣ буд. На подарка омадагӣ буд. Ира уже бачаи ман шикастай. И барои болои қош, чи болои чашмай, мана хеле цвети ҷигариай. Ира бачаи ман уже шикастай. Ирани ай Л'Этуаль гирифтагӣ будем. Ина ира боша, ира ма ай Магнит косметика гирифтам, 389 рубл. И румяна нав гирифтагиш будам, ами як моҳ или 2 моҳ шид гирифтана. Ана наиҷада боша ё қаламои лабан, ёраи садовод гирифтагӣ будам. Не ки ами чизи садовод, ай чизи мисол ай магазине ки фирмене, аю хела фарқия дора. Вақте ки ай садовод мега, чизош нағзая, не ки рӯи ки мисол ҳар чиза намега, рӯи ки нозукака, пусти рӯи ки нозукака, лучше ай садовод нагирӣ. Вира тавсия метавам. Ана рӯе ки омӯхтан ба ҳар намутанани, уда бисёр нағзаи садовод, ҳам буҷетния. Ира нигоҳ кунед, ман аллакай шикастам, ира партофтан дар кор. Бо ман нишон метам ки инаи қаламани ман Л'Этуаль харидагӣ будам. Ой, бахши чиз зиёд. Инаира ман Л'Этуаль харидагӣ будам. И барои ҳам таги чашм, ҳам барои қош. Як ман қошум да намекунам, барои ки қошма аллергия метаи қалам. Бисёр вақт таги чашм да мекунам ё ки лаб да мекунам. Манами. Ина яъни Л'Этуаль буд ишани, инаи ҳар инаё, инаи ҳаст инаё ай садовод буд. Инаира гирифтагӣ будам. На даже чӯша наканда. Ира барои дарони чашм ё ки таи қоша қалами сафед мекунӣ, қошот ранги чиндагӣ ворӣ метова. Мана номри 07. Чота хира тофтеса. Хай ира намепартом, барои ки ин нашикаса. Тамом нем қадар чи неюша ма мепартом. Мана инеюра ма мепартом. Нехай аю. Неюра ма мепартом, ишани мепартом. Ман ами хеле дӯстони азиз, ман амиқа косметика, ман ҳам косметика арзон истифода мебарам, ҳам косметикаи қимат. Вақте косметика як хел вақте ҳастае ки косметикаи арзона мехарем, чӣ хел бигӯм, эффекташ хушрӯа. Як хел косметика арзоне ҳаста ки хушрӯа, чем косметика қимата не хушрӯа. Не бо як хел вақте ҳаста ки чизи арзона мехарем, як бор истифода мебарем, мебинем ки безеба истифода мебарем, мегӯем лучше чизи қимат боша. Барои ҳамон ман ардалаш ҳам чизи арзон истифода мебарам, ҳам чизи қимат. Инам хеле дӯстони азиз, ҳатман подписаться кунед, ҳатман лайк монед. Раҳмати калон барои дастгиритон. То видеои охира.